ёдгор суфӣ фасхурдӣ ба театр меомад ва намоишномаҳоро тамошо мекард. Шавқу завқи беандоза ба санъат имрӯз ёдгорро рӯи саҳна овардааст. ӯ дар театри масака мусиқӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб дар намоишномаи Шоҳин яке аз нақшҳоро иҷро мекунад. аз моҳи сентябр мешавад ки дар ин ҷо дар театри Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб кор фаъолият мекунам. ман бори аввал аст ки дар нақш бозӣ карда истодам ба ҳайси надими шоҳ ва барои ман як хушбахтӣ аст. ман ҳам кӯшиш мекунам ки ҳунари худро нишон бидиҳам ки дар ин ҷо барои ман саркоркардон ва актёроне ки кор фаъолият мекунем устодон бисёр ҳам кӯмак мекунанд. ман ҳам кӯшиш мекунам ки аз бовари онҳо набарояму ба сари баланд намоишномаро гузаронем. наmoи шумо ҳақорат намуд, ҳақорат ба аҳли аморат намуд, ба ҳангоми сар шабба партофт ӯ, диламро ту гӯӣ ки бишкофт ӯ. биро пир басти наварам ба хашм, раведу биёредаш инҷо. яке аз фарқияти намоишномаҳои театри масака мусиқӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб аз дигар театрҳо дар он аст ки бештари асарҳое ки рӯи саҳна мегузоранд назмӣ мебошанд. асари назмие ки айни замон рӯи саҳна гузошта истодаанд ба қалами устод Сафар Муҳаммад Айюбӣ тааллуқ дошта дар бораи ҳаёту эҷодиёти шоир Шамсиддини Шоҳин нақл мекунад ва тамошобинони театр метавонанд рӯзҳои наздик онро тамошо кунанд. аз нигоҳи мутахассисони соҳа рӯи саҳна гузоштани асарҳои назмӣ нисбат ба асарҳои насрӣ мушкилтар аст ва аз ҳунармандон касбияти бештарро тақозо дорад. ҳар як ҳунарманде ки дар намоишнома нақш меофарад тамоми асарро аз бар мекунад. ин намоишнома дар баробари назмӣ будан аз чанд парда иборат аст. ин намоишнома аз 4 пардаю 8 намоиш иборат аст ва асари назмӣ мебошад. албатта ва мо ҳамроҳи ҳунармандон кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки ин намоишномаро бо як сифати баланд ба як маҳорати баланд рӯи саҳнаи ҳунар барорем, чунки ба назм гап задан бисёр душвор аст ва театри мо аллакай дар ин кор суфта шудааст ва бештар дар ин намоишнома ҳама ҳайати эҷодии театр банд ҳастанд ва ҳунармандони ҷавонро низ мо ҷалб карда истодаем ки чунки ин барои ҳунармандони ҷавон як таҷрибаи корӣ мешавад. коршиносони соҳа муваффақияти театри масака мусиқӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаро ҷиҳати рӯи саҳна гузоштани асарҳои назмӣ аз ташкили гурӯҳҳои дигар дар назди театр медонанд. дар ин театр сарояндагону навозандагон ва гурӯҳи рақсӣ дар иҷрои нақшҳо ҷалб карда мешаванд. театри вилоятии мусиқии мазакавӣ ба номи устод Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлоб дар соли 2019 якчанд корҳоро ба анҷом расондем, чунки дар театри мо се гурӯҳ амал мекунад: гурӯҳи актёрон ва гурӯҳи сарояндагон, навозандагон ва ансамбли рақсӣ хушбахтона дар ин ҷо амал мекунанд. умуман дар театри мо, театри мазакаи мусиқӣ ки мебошад, ин ҷода бояд ҳунармандон ҳам рақс карда тавонанд, ҳам суруд хонда тавонанд, ҳам нақш офаранд ва хушбахтона мо ҳатто ҳамун коргарои саҳнаи мо аллакай дар саҳна нақш меофаранд. дар ҳоле ки ҳунармандон намоишномаро омода месозанд, саррасоми театр дар устухонаи хеш саргарми ороиши саҳна аст. мо асос барои намоишномаи спектакли Шоҳин тайёр карда шудем. декорация барои ҳамун ҷое ки шоҳ менишинад 4 та стул тайёр карда шудам ки ҳамун хонаи шоҳро тайёр карда шудам. декорация барои ҳамун то супордани намоиши спектакли Шоҳин ҳаракат мекунем ки ҳамин чиро боқӣ расонем. ҳунармандони театри мазкур дар ҳама чорабиниҳои вилоятӣ, ҷумҳуриявию фестивалҳо иштирок мекунанд ва ҳамасола 2-3 намоишномаи навро пешниҳоди тамошобинон мегардонанд. дар соли 2019 мо намоишномаи фиғон аз рӯи асари устод Файз Ашур дар таҳияи Мирзо Мудин Раҳмонов рӯи саҳна гузоштем ки дар бораи як дар ҳаёти як ҷавони раҳгумзада қисса мекунад. хеле тарбиявӣ аст. умуман кули ҷавононро даъват мекунад ба бозам ватандӯстӣ ва меҳанпарастӣ ва ободкорӣ. ва инчунин намоишномаи наве ки мо рӯи саҳна гузоштем, намоишномаи Шамсиддини Шоҳин
аз рӯи асари устод Сафар Муҳаммад Аюбӣ дар таҳияи саркоргардони театр Раҳмоналӣ Оддиннаев рӯи саҳна гузошта шуда истодааст. ба наздикӣ омода карда шудааст ки пешкаши аъзои шӯрои бадеӣ ва Вазоиф Фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Хатлон гардонида мешавад ва инчунин ба мардум пешкаш карда мешавад. шавад душмани хешу пайванди ту ба ҷои камарбанди шоҳи ҷаҳон бубанди дусар морро дар миён. ширинҷон Сафарзода Сайфиддин Исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи Навид.